расман муҳориба дар вазни сабуки UAR Warriors варзишгари тоҷик Абдулло Хоҷаев бо рекорди 7-1 зеди варзишгари бразилӣ Филиппе Дуглас бо рекорди 26-6 рӯзи 22 октябр дар турнири UAR Warriors 64. Ҳамчунин расман муҳориба дар вазни сабуки PFL Европа варзишгари тоҷик Бахтиёр Абдуллоев бо рекорди 10-1 зеди варзишгари ирландии Дарра Келли бо рекорди 8-0 рӯзи 26 сентябр. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобови ҷангори вазни 57 килограмми ACA Азам Гафоров гуфт ки орзуи ӯ ҳоло ҳам камарбанди чемпионӣ аст. биёед суханҳои Азамро гӯш мекунем. ман ғолиби муҳорибаи Пушуков ва Кондратевро интизор мешам, чунки ба ман камарбанд шавқовар аст. сину сол рафта истодааст ва боз шанси худро аз даст доданӣ нестум. аз ҳамин сабаб фикр мекунам ки барои камарбанд ҷангидан хуб мешуд. ин чиз орзуи ман аст, бо камарбанд карьераи худро ба анҷом расонидан. ҳозирашда барои ман танҳо камарбанд дар кор аст. ман дер боз шуд ки бекамарбандам, барои ҳамин ман камарбандро соҳиб шудан мехоҳам, гуфтааст Ғафоров. бояд қайд кард ки айни замон Азам Ғафоров дуюм рақами рейтинги вазни 57 килограмми ACA буда яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст. ташкилоти ACA муҳориба байни чемпион Азам Пушуков ва Анатолий Кондратевро ташкил кардан мехоҳанд ва чӣ гуна ки мебинем Азам бо ғолиби муҳорибаи онҳо барои камарбанд ҷангидан мехоҳад. аммо бошем ба Азам муваффақият орзумандем ва хоҳони онем ки ӯ ба орзуи худ расида чемпион шавад. чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили ният дорад ки рақиби худ Кори Сентхагенро бо тариқи нокаут шикаст диҳад. Кори Сентхаген довталаби сахт аст. ӯ Марлон Вераро шикаст дод. сонг ядонгро манъ карда тавонист. муҳорибаи хуб зеди Пётр Ян ва Умар Нурмагомедов гузаронид. Кори рақиби хеле хатарнок аст. ӯро манъ кардан хеле душвор аст. ӯ метавонад ки усул гузаронад, ба нокаут равон кунад, тобоварии хуб дорад, ҳимояи хуб аз текдаунҳо дорад ва боз бо пойҳо хуб кор мекунад. ин муҳорибаи хуб мешавад ва ман бесаброна муҳориба зидди ӯро интизорам. ман фикр намекунам ки ӯ рақиби осон аст ва ин муҳорибаи осон мешавад. ин муҳорибаи хуб мешавад ва ба тамошобинон писанд меояд. ман ният дорам ки бо тариқи нокаут ғалаба ба даст биёрам. ҳозир дар стойка бисёр тамрин карда истодаам. фикр мекунам ки зиёди вақт муҳориба дар стойка мегузарад ва албатта ки ман бо ӯ зарбазанӣ мекунам. ин ҳадафи ман аст, гуфтааст Двалишвили. ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Мераб Двалишвили ва Кори Сентхаген аллакай рӯзи 5 октябр дар турнири UFC 320 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян оиди муҳориба байни Хамзат ва Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. фикр мекунам ки худи ҳозир оиди ин муҳориба гап задан маъно надорад. якумаш ин ки Ислам ҳоло дар вазни 77 кг чемпион шудагӣ нест. дуюмаш ин ки Хамзат ҳоло дар вазни худ камарбандро боре ҳам ҳимоя кардагӣ нест ва мо намедонем ки ӯ чӣ гуна нақшаҳо дорад. шояд Хамзат аввал ба вазни 93 кг баромадан мехоҳад ва баъд ба поён. шахсан худи ман чунин муҳорибаро дидан намехостум. ҳоло оиди ин муҳориба гап задан барвақт аст, лекин агар ки ин муҳориба баргузор гардад муҳорибаи хеле шавқовар хоҳад шуд. барои мухлисони муҳорибаҳои омехта воқеиятан муҳорибаи шавқовар мешавад, гуфтааст Царукян. ҳамчунин Арман гуфт ки реванши ӯ бо Ислам Махачев баргузор намегардад. фикр мекунам ки мо дигар вон намехӯрем, чунки ман дар вазни 70 кг мондан мехоҳам. ӯ бошад ба вазни 77 кг баромад ва ӯ дигар ба вазни 70 кг намефарояд. ба ӯ барор хоҳонам ва орзумандам ки ӯ камарбандро соҳиб шавад ва камарбандашро дар вазни 77 кг чанд маротибае ки хоҳад ҳамон қадар ҳимоя кунад, гуфтааст Царукян. ва дӯстон чӣ гуне ки мебинем Арман Царукян нисбати Ислам Махачев ягон бадбинӣ надорад ва ба ӯ танҳо барор хоҳон аст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.